Салом алейкум, тоҷико! Бо шумо ҳастаянд Экроф Тҷ. Короче, ҳозир шлабанзанак мекунем. Иштирокчиёни якума даъват мекунем Озибайҷара. Ҳабиб Нурмагомедов против Хусик, Танка қати Тикоча, Саша Москва қати дугонаш Савик ва охирая сюрпризчая Деона, барое ки ман қати Шрек мезанам. Тайёр шен. Қонунҳои бозӣ осона: ҷанговаро якдигарашон дар калягошон мезананд, кадомеш ки нағалтид, ҳамун будагиай. Қай, тайёрен? Сарш мекунем. Ҳабиб қати Хусик, биёен. Тоҷико, бошен. Ма мезанам, ма мезанам, ма мезанам. О, бля, ма рафтам, ма рафтам, ма рафтам. Акания, натарс, мо қатитем. Охи, хеш ма дилам намешава. Чӣ рӯта сиёҳ мекунӣ? Бахшиш, мебахшӣ. Хусик, ку бизанаш. Хай, тамошо кун, мезанама, чапкат мепара. Упс, анака мекушам. Ба фикри ман қувва ками удара. Чӣ ба света киштен? Чӣ ба ман чира надидестам? Ака, чашми дуюм тамай сарат монд. Чӣ? Гуфтани ман дигар тамоман намебинам. Мегзарем ба даври дуюм. Танка против Тикоча. Кунта медронам. Дастома дар дронот медозум. Якум удара Тикоча мезана. Ман як нафасма озод кунам, ба удара бин. Ҳамирам удар шид, ранги арсо будай. Ма дар куҷоям? Биҳиштаиҷа? Ова, не ки ту бояд бар бигардӣ. Як коре натамом доред дар замин. Майли, ман бояд халтаи чакара бизанам. Блин. Мегзарем ба даври сеюм. Саша Москва, дугонаш Савик. Ҳардушон трансан ку. Дугона, бо сахт назанӣ. Ман туро мекунам, ту мара. Ай, бахшиш, гуфтанӣ будум, ҳардумон мезанем. Гуфтум, оста биза. Охи, худат сахт задестӣ. Шав, тайёр ша, дискотека. Бо дурӯғ мекунӣ. Бо бовар намекунӣ, давша. Даври охиронда боша, ман қати Шрек мезанам. Ами ман реально Шрек баринам. Я бо худта да оина бин, Шрек. Ай, мара ту задӣ. Ай, ту да кавалерам сахт мезана. Конечно, сахт мезана, арӯси спортсмен кай. Ман фаҳмидам, ки тирай ботло сир кардам, бовчико. Бо даҷа омадай, вой, ма кадисти Шрек, бо мегӯи хелу хелӣ. Чӣ хеле кина мегузарондестай, фаҳмидам. Аҳ, чӣ гап шид? Ма дидам, чашми ман боз соз шид. Юҳу! Агар не, биё давом битем. Салому алайкум, бародаро! Агар ҳамин видео ба шумо маъқул шида бошад, пас лайка қати колокол шаттақат бизанен, подписаться раётон набурорен ва комментария хуб бинависен, ки чӣ хел видео ба шумо маъқул ай. Андекровщик есть.